гармоиши глобалӣ аз як достони деҳшати бесамар таҷрибан ба мо воқеияти табдил ёфтааст. дар ин робита мардум ба таваҷҷӯҳи мухталиф аз ҷумла масъалаҳои мушаххас сар мекунанд. салом бинандагони Хабар ТВ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. масалан, агар тамоми яхҳои сайёра об шаванд, мо дар куҷо зиндагӣ хоҳем кард? савол ба таври назариявӣ қатъ карда шуд. пештар чунин савол асосан аз ҷониби нависандагони фантастика ё хусусан зеҳни таҳқиромез дода мешуд. он чунин садо дод: агар моҳ ба замин афтад, чӣ мешавад? мутаассифона эҳтимолияти яхбандии кулли ях дар ҳама ҷо зиёд аст. хуб ё хушбахтона, зеро мо метавонем аз баландии уқёнуси ҷаҳонӣ 65-88 метр наҷот ёбем, аммо иқтисоди муосир не. мо дар кадом дунё ҳастем? баръакси эътиқодӣ, баъзе одамон ҳатто агар тамоми ях дар сайёра об шуда бошад, замин боқӣ хоҳад монд. яъне мо ногаҳон худро дар коинот, ки дар филми пас аз апокалипсиси ҷаҳонӣ об намоиш дода шудааст, пайдо карда метавонем. дар он ҷо директорон инчунин тасмим гирифтанд, ки дар мавзӯи коре ба обхезӣ умуми ҷаҳонӣ моро фаро мегирад. чӣ кор кунем? ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? агар ҳамаи яхҳои Антарктида об шавад, чӣ мешавад? то Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Средняя Азия меравад об ё не? ҳатман дар комментария нависед.